яке дар кунҷи танҳоӣ, яке дар ишқу шайдоӣ, яке дар банди ҳасратҳо, яке дар доми расвоӣ, яке дар ҳасрати ноне, яке дар кандани ҷоне, яке ҳамдоварӣ ҷӯяд, яке дар кунҷи зиндоне, яке бо чеҳраи зард аст, яке дар оғӯши дард аст, яке аз мардиҳо нодор, яке хушнуд номард аст, яке дар хоби ноз асту яке аз зиндагӣ безор, яке аз пирӣ озурда, яке барност дилмурда, яке дунё ба мо бошад, яке аз бахт ҷудо бошад. салому алейкум бародаро. ана чӣ хел мебинем япара шинохтем. Я бургам пеши япа омада будем, рӯси гап навор карда будем бародарҷоно. хай каму беш ёрдам кардам бародаро, будем личениша нарасон. хоб ҳозиам япа бо мефаҳмонам ҳамаша. чанд қайи ки мисол хайр карда будем каму бешам боша. ай ҳаматон миннатдорам бародарҷоно ки бетараф набудем. алло ҳамата нигаҳбон боша, хайротуна қабул куна худо. ана ҳамин видеоро хоҳиш мекунам то охира тамошо кунем бародаро. агар имкониятш бошам лайки бепулта биза ки видео паҳн шава. шитоби мисол худат хайр карда натонӣ бо як бародари хайрхоҳ бубина ҳамин видеоро, лайкти сабаб шава ки ҳам бубина хайри хиша бирасона. ина бародаро оз япа худаш бо мефаҳмонатон ку япа ҳамин бародароро як мефаҳмондем. мақсад чанд та худона личени ки чӣ касалин ҳамаша як бифаҳмонем. салом алейкум акаҷоно, апаҷоно. ай шумо хоҳиш дорам дастгирӣ кунен. ман саломатим хуб нест. ай суби гурдом пристом меҷиқам варам миёрам. хестав шишта наметавонам ба зарби табрил каям. ман дар зиндагӣ не падар дорам, не модар. ото оча мурдагӣ ай маҳкавду дар надорам. ман одамои дигари ҳавас дорам ки саломатим хуб боша. мақсад бирам кор кунам, зиндагима пеш барам. ман хоҳиш дорам ки як дастгирии худона бирасоне ки ма дар хонаву дар кор нестам, ма дар саломатӣ дар кор. аги ман созшам ба тор сари ин фарзандак ман бихезам кор кунам, мақсад ба ҳамаи чӣ бад мерасам. ҳамқа хоҳиш дорам ки маро дастгирӣ кунед. дару ай хирсандӣ ма дарои экрана намебурам ки мара дастгирӣ кунед. мара зӯрум омада, ма шароит надорам. ма дар зиндагии ада пай дорам касали чонрӯи ҷогай. ма ягон касе надорам ки ба доди ма бираса. илтимос бародаро, ягон сухани бадам нагед. як дастгирӣ кунед ки ман саломатим хуб шава. бахшиш дигар гап занам. додар кухрет ягончи бахши бародаро хаяпа кухрет. салом алейкум акаҷоно, апаҷоно. шумо хоҳиш дорам ки дӯстона расонед. ма тана дорам ки моро нигоҳ кунанд. саломатимон хуб нест. дар рӯи нам зиндагӣ дорем. квартира мешинем ҷа. бародаро бугумтон ки япа даҷа квартирантай бародаро. мумкин навори дигаам дар якчанд моҳ пеш яда моҳ пеш дида будем япара. хаяки хеле япа худаш мазаш не мақсад саломатиш хуб ки нест, иҷо кор кард наметавона. мақсад ҳамин қай ки саломати хича худаш хуб куна, иншолло ки раи зиндагиша бо ягон ҷо кор мекуна меовара раи зиндагиша. хай додара коли майдай ҳамсолои синф чанд мехонанд? синф 6. ҳамсолои додар синф 6 мехонанд. ай сабаби ки шароит надоранд ин мактаб намехондад. ай ӯ сабаби ки дида маблағ дар кора ки сар форма куна, дафтар ручка ва хай хитон медонем. барои ҳам бародаро чанд қадари маҷбурӣ ҳам нест. ин кадоми чанд қадари метонем бародарҷоно ҳам япара ёрдам бикунем. ва ҳамун картатуна медодем бародаро.
اینا карта апа хичай ин ба кадом номер апа кадом номер буд 987 92 92 44 54 ина диде я бурга такрор капа 987 92 буди 987 92 44 54 илтимос бародаро ядазгирӣ кине ки ман саломатим хуб шама аваз дорам одамои дигаре барам кор кунам не ки саломати хуб надорам илтимос бародаро хоҳиш дорам ядазгирӣ кине ягон сухани бадам накунед хайна бародаро илтимос ами апа шумо ана хоҳиши бародарона кадаки мақсад ба 1 сум 10 сум ҳеҷ ҷой мо шумо кам намешава бародаро як кӯмака бирасонед خوراکی عطا داشته باشم رمسالم عطام دارم و میبینیم چون مزدیق میشم میفرم که عطا داشته باشم در برمون باشه نگاه بین ممکنه хоб ина бародаро ҳози ку апа мо картат ба кадом номер буд я бурга такрор мекунам ра 987 92 44 54 бародаро рақамои хичаи ами апара душанбе ситиш ба ҳамин номеро пайваст кардагия я бор апаму картатунати ҳаму рақами дирозшам бугум баъзе будан ба ин рақам мепартоя бародаро рақами ами коди ами карта 97 62 00 01 18 49 81 86 ана ин рақами ам дарози болои картаи бародаро хоҳиш мекунам кадоми чанд қадаре метонен ай барои худо ами апара дастгирӣ кине ки саломатиша хуб куна ва худаш барои ягон ҷода кор куна ана зиндагиша пеш бара иншолло ки савобаш ҳамамонда мераса иншолло ку апа ҳамун нафарое ки хайр мекуна ядумошон خدا جان عمری دراز تا تن سرتم تا دیر بیغم تا کشایش کردم تا خدا جان مردم غریب باید بای با دولت کنه که مردم ایتای دستشون بخورن خب برادرو خیلی انشالله که اپا هم نفرو که خیر میکنه دواشون داد باقی در پناه الله باشین چی در امی وطن عزیزمون جمهوری تاجیکستان چی برن ای تاجیکستان فرق نداره در کدام کشوری هستین الله همتون نگهبان باشه خب در پناه خدا باشین یا برگه خواهش که امی اپا را دستگیری کنین باقی در پناه الله